Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадем ба канали оилавии мо. Имрӯз хостем ҳаво на он қадар хунук, на он қадар гарм, на борон, на барф. Хостем ки камтарак прогулка броем. Рости карантина моро хеле ғамгин кардагиай. Дар хона шиштанам и хуб нест. Барои ҳамо гуфтем ки броем камакак прогулка кунем. Баъд бинем агар хушмон бутад як тарафи мағозаҳо бо харид кунем мерем. Рости гап имрӯз да як чи дуромада будам, да як эфир дуромада будам. Манту кадан. Агар ки хушмон бутад рост каду харӣ мерем. махсус барои ҳамо каду мерам чи мехарам, мағоза мерем. бояд ки каду бихарем. Як мантуи кадугира ман беҳад дӯст медорам. барои ҳама гуфтам як каду харем манту кунем. ҳол мерем барои як каду чанд чиз дига бо мехарем. Я тай калонҷи, я тай майда. Бабушкина. Кадомиш мегирӣ? Кадомиш мефурад биги охай? Чи шоколад не буд куя тай дига? Не шоколад. Ин иҷа диноза чанд хела ира бин? Иҷа як хели вай неста. Ина бин? Чанд хела. Ина ин какао қатия, ин иш кофе қатия. Иш варёния. Не, мамиятка. Ин карамел ният диноза. Ина ҳар хела ҳаста диноз. Иш карамел. Инам барбарис биги барои дарстави кунӣ. дӯстони азиз, ина мо ай прогулка, ай харид омадем, хонада расидем. Надидем, мо прогулка бромада будем. Гуфтем ки чириз не хочу, даже мерем ё намерем. Гуфтем магазин фикр карда шишта будем, кӯдако ки намерем. ма ки хайр бибурем, гуфтем як каду мегирем барои манту. Надидем, каду моро чӣ хел фиреб кард. Каду моро ба чӣ аҳвол овард, чӣ хел фиреб кард. Ина кадуи мо. Ай ҳама охир мондем бош, барои ки гунаҳгорай. Инами каду моро фиреб кард. Магазин буд, инами қачиза мо харид кардем омадем. Ина как всегда пиставу семечкаи мо қатимонай. Ина семечкаомон. Ай се пачка гирифтем, айшам се пачка гирифтем. Бо чӣ гирифтем? Инҷа хлеб гирифтем. чанамуд хлеб гирифтем. барои ки имрӯз нон напухта будам. инҷа бошад чипс гирифтем. сенамуд чипс. хела буд чипс нагирифта будем. инҷа боша ол гирифтем. Роған и уксус. боша уксусай. уксусама бисёр барои чи ҳайрон нашавем, барои чи дута гирифтагим. бисёр вақт ман инами обам ки хлориш бисёрай. ман инаму чӣ хеле рӯзҳо мегӯям ку ржавчина. анаму ба ҳамин уксус ма ҳамин чизои чирамо хлороро ма тоза мекунам. инаму бехоҳи краймико хлор ҷамъ меша. ма постоянно то ҳамин уксус набоша ягон чи средство фоида намекунам. ман фақат ба уксус тоза мекунам. як ҳафтада як бор фақат ман инам хел уксус мерезам. шаб то саҳар мемонам, ба саҳар мехезам, тоза мекунам. хай уксус ҳам барои салат дар кора, ҳам барои намин вазъияти овои мо. инҷа боша бодринг харидам. ду намуд харидам. якта аин ду намуд не, ду намуд аин бабушкина. як намудша и дигариш бабушкина тоже. ишам як намуда. иш дигара ҳардуш гирифтем. инҷа боша аи бодринги вай гирифтем. барои Сабрина ай ба ё намехӯра, намефурӯш Сабрина. ба Сабринаро бо отдельник гирифтем.
Anaxel do'ston aziz, ija boşa varenье гирифтем, ирам до намуд варенье. Ина яхтыш клубничное, иш бошад чи малиная, чи малина, ма малинаш мегам. Смородиная, малиная, ростигам немедонам хай. Короче, авайда. Ija boşa sasiska гирифтем, бодрин гирифтем, сасискаро барои худокнишон гирифтем. Майонез, как всегда. Айҷа бошад дӯстон азиз, қариб фуромӯш мекардам, анаи байо гирифтем, ина барои болои торт, булочкаву, даруни булочкаву торт, инам хеле зуда се намудаи гирифтам, ду намуди дига боша, ай хелеш гирифтам. Инами хел хай ай қанди ирисат барои чойхӯримон гирифтам. Иҷа боша ай ини булочко, бехи булочко махсус барои худокуние. Ирам мепазонам ва ба кӯдакора завтра кушанда, субҳонашонда худокунӣ мепазонам иншалло. Иҷа тухм, иҷа боша қанд барои кӯдако ягон вақт ба вақти дарс кунишон мешинанд, ба даҳаншон медозанд, дарсашон тайёр мекунанд. Ай ҳамия бо дигам гирифтардем, и бо дигар хелша ва шоколади буд, иш боша вафли чиен сафед толка дурунош шоколад доранд тамом. Иш бошад чокопая ба фикрам ё пичхелеги ра дилноза хушкард гирифт. Ирам я намуд печенье. Ин коробкаш хати гирифтем, инҷа орд. Мисли ҳар вақта ма меравам фақат ордам бошад. Гуфтем ки орду роғану чира пастани мегирам. Роғану шакар орда ҳар як харид кардагӣ ма мегирам. Иҷа боша ин прайник гирифтам. Тамом ина иҷа бошад фаромӯш кардам, қариб мегӯям тамом ини приправора барои вай гирифтам. Ина иш барои тухмай. Иш барои чи? Ина иш барои тухмай. Инаи барои тухмай. Шо бирам ава? Иш барои питсаҳай. Тона хондам, инҷа хонда будам барои питса. Иш питсаи ва иш тухм. Барои питса хайли кушони барои кӯдакора ё ки ягон булочка мекунад будамш медозам. Инам хел дӯстони азиз, хариди имрӯзаи мо. Хайр насиб бошад ки бо аллақиб ягон овқота ягон чи мепазем, бо насиб бошад иншолло ки дар алоқа мешавем. Анамиха кадои мантӯи мо моро фиреб карду, ба инами аҳвол, ба инами хариб чимон кард, гирифтормон кард. Дӯстони азиз, чӣ хеле мебинед, ма дар инҷа нон пухтам. Ина нонои мо. Дилнозҷон, бин кадоми бара занг задестанд. Hallo? Guten Tag. Нонои мо. Was ist los? Касе занг задестанд. Ки? Nega ki чиз заказать кардан. Чӣ? Postpaket. Постпакет накардам ягон чи. ҳозир бес ҳозир ма худам мефурам, чӣ мекунам. дӯстони азиз, як дақиқа ма ҳозир мефурам. Агар чизе вордагӣ бошад, чизи калон бошад, то даст намонӣ вай наметиҳанд. Як дақиқа ҳозир бо ҳамроҳи якдигар мебинем ки чӣ бошад. Яна дӯстони азиз, нонмон як тараф шид, бо и чӣ оварда будем, почта омадаи чӣ овардаимон, вайфаймона бояд нав кунам. Навда ёдум зад ки мо заказ карда будем, омадан ҳамин чӣ буда барои вайфай буда. Вайфая бояд нав кунанд, розеткаша бояд нав кунанд. Барои ҳамин ма ёдум биромада буд, як рӯз омада буд, мо заказ карда будем. Дилнозҷон кани бикушур. Бешкем розетка шая? Так, чимизм.
тамоман дигарай намедонам розеткашам гуфтан нав мекунем и вайшам нав мекунем вай сетага ира бинем бинод тамоман дигар аймо дигара и ки овардем барои ҳаме қавмадан ки чӣ куна нав мекунем тамоман дигара аймо сафед буд и сиё тамоман дигара хайнан хеле булад дӯстони азиз интернети мо вайфайи мо и вайфайи нав монад эси боша ки намедонам ба кая биён соз кунам хай ки соз кардан иншоалло ки бо сёнка мекунем нишон медиҳем вайфайи нави моро